ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳиби ихтиёр, ҳуқуқбунёд, демократия дунявӣ ва ягона мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як инсон зисту шароити арзанда ва зиндагии озодонаро фароҳам овардааст. Тоҷикистон биҳишти рӯи дунёст ва рӯз аз рӯз зеботару оботар гашта истодааст. зебогӣ ва ободии ватан моро ҳамеша ба шукргузор будан водор месозад. ҳар як давлат таърихи пурқановати худро дорад. баъзе бо ғолиб омадан ташаккул ёфта, баъзеи дигар бо бохт намудан аз байн меравад. ба мисли Тоҷикистон кам давлатҳои хушбахтӣ ҳастанд ки ба ҳама мушкилиҳо мубориза баранд ва яке аз беҳтарин давлати пешсаф дар арсаи ҷаҳон қарор гиранд. бале, замони Тоҷикистони беиштосои моро низ ҷангу ҷидол ва нобасуму ниҳод омонагир буд. оромии шабро гирияи занону кӯдакон халдор менамуд. ҳазорҳо ҳазор одамони бегуноҳ кушта шуда, хуни одамон чун ҷӯйҳо равон буд. дар ин лаҳзаҳои басо сангину нангин, ягона фарзона фарзанди бароманди миллат аз тиру туфанг наҳаросиданду ба майдон омаданд ва бо қаҳрамонии нотакрору бевуконаи худ оташи ҷангро хомӯш намуданд. истиқлолияти ноёбу нотакрорро ба тамоми тоҷикону ба Тоҷикистон ҳадя намуда сазовори номи пуршарафи қаҳрамони Тоҷикистон шуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ифтихори тамоми тоҷикон ва намунаи ибрат ба тамоми халқиятҳо дар арсаи ҷаҳон. бо ташаббус ва дастгириҳои пайгиронаи бевоситаи ягонаи пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз аз рӯз Тоҷикистони азизи мо зеботару оботар гашта, тамоми соҳаҳои идоракунии давлат бо суръат равнақу рушд ёфта истодааст. мо тамоми халқи Тоҷикистон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос ва миннатдорӣ бепоён изҳор намуда, бо доштани чунин қаҳрамони қаҳрамонҳо ифтихор ва шукр менамоем. Tojikiston,